замоне Томас Эдисон аз мактаб ба хона баргашта номаеро ки муаллимааш дода буд ба модараш дод. модар бо чашмони пурашк номаро дар назди писараш бо овози баланд хонд. писари шумо оқил ва нобиға аст. ин мактаб барояш кӯчак аст ва дар ин ҷо муаллимоне ки қобилияти ба ӯ сабақ омӯхтану таълим доданро дошта бошанд нестанд. хоҳишмандем ба ӯ худатон таълим диҳед. аз марги модар солҳо сипарӣ гашт. рӯзи Эдисон ки он замон аллакай ҳамчун яке аз ихтироъкорони аср машҳур гардида буд, ҳангоми аз назар гузаронидани албоми суратҳо ва дигар маводи боягонии қадимаи оилавии худ ин номаро пайдо карду кушода хонд. писари шумо нодон ва зеҳнан ақиб мондааст. мо дигар имкони бо дигар талабагон дар як синф таълим додани ӯро надорем. аз ин рӯ тавсия медиҳем ки худатон мустақилона дар хона ба таълиму тадриси ӯ машғул шавед. Эдисон сахт гирист. сипас дар дафтари хотироти худ ин сатрҳоро навишт. Томас Алва Эдисон як бачаи нодон ва зеҳнан ақиб монда буд. танҳо ба шарофати модари қаҳрамонаш яке аз нобиғаҳои машҳуру барҷастаи асри худ гардид.